соли 1876 александр белл шаҳрванди амрико аввалин маротиба телефонро кашф намуд. сараввал он дастгоҳи калон буда, алоқааш он қадар хуб набуд, вале инсоният бо ин кашфиёт қонеъ нагашта телефонро сол то сол такмил дод. 3 апрели соли 1973 мартин купер аввалин бор таърихи телефони мобилӣ занг зад ки он асбоби калонҳаҷми 1.5 килограмма буда 12 тугмача дошт ва танҳо 35 дақиқа кор мекард. имрӯз телефонҳои мобилии ҳаматарафа такмил ёфта рӯз то рӯз таҷдид мегарданд. дар ҷумҳурии тоҷикистон агар шумораи муштариёни алоқаи телефонӣ соли 1991 ҳамагӣ 277 000 нафарро ташкил карда бошад, имрӯз шумораи танҳо муштариёни алоқаи телефони мобилӣ ба беш аз 8 миллион нафар расидааст. дар ҳоли ҳозир шумораи истифодабарандагони интернет дар якҷоягӣ бо истифодабарандагони интернети мобилӣ ва собит 4,1 миллион нафарро дар бар мегирад. тибқи иттилои мутахассисон, истифодаи аз меъёр зиёди телефони мобилӣ шахсро ба заъфи асаб гирифтор намуда, мавҷҳои нурҳои электромагнитии он ба шахс оҳиста оҳиста таъсири худро мерасонанд. бино ба тадқиқоти як нафар мутахассиси соҳаи магнитобиология Роҷер Кокхил, ҳангоми суҳбат беш аз 25 дақиқа таърихи телефони мобилӣ дар як рӯз, инсон ба дарди сар гирифтор шуда хастагӣ ва камҳаракатиро эҳсос мекунад. дар чунин маврид шумораи унсурҳои сафед дар таркиби хун кам мешавад. ин вақтҳои пеш ҳамин телефонҳои мобилӣ мардум кам истифода мебурданд, ҳамин гуна беморҳо кам буданд. ҳозир рӯз ба рӯз ҳамин бемории омоси майнаи сар зиёд шуда истааст. бисёр олимони ҷаҳон ҳамина исбот карда баромаданд ки ҳамин телефони мобилӣ ҳамин яъне ки авҷгирии омоси ҳамин майнаи сара яъне ки зиёд мекунад. имрӯз телефони мобилӣ як ҷузъи ҷудонопазири ҳаёти инсон гашта, бисёр нафарон бе он зиндагии худро тасаввур кардан наметавонанд ки ин хеле таассуфовар аст. хирашавии чашм аслан нишонаи пиронсолист, лекин синни хирашавии чашм имрӯз ба поён рафта. шумораи зиёди ҷавонон аз хирашавии чашм шикоят мекунанд. ҳангоми зиёд ва аз наздик нигоҳ кардан ба экрани телефон он нури чашмро хира мекунад. олимони аврупо кашф намуданд ки организми кӯдак ҳангоми истифодаи телефони мобилӣ бештар аз калонсолон зарар мебинад. кӯдак зуд хаста шуда рӯҳияш ноустувор мегардад, дар натиҷа зуд асабонӣ ва бадмуомила мешавад. ҳангоми зиёд гап задан бо телефон табъи инсон низ хира мешавад. одамизод бояд дар як рӯз ҳангоми истифода бурдани компютери ҳозиразамон 30-35 дақиқа истифода бурдан ва дар фосила дар кори 10-15 дақиқа фосила ки чашмон ором диҳанд, нигоҳ накардани меъёрҳои худи ҳамин телефон ба паст шудани биноиш, калонсолон бошад, ба гирифтори бемориҳои чашме ки гуногун ҳаст, он оварда мерасонад. дар шароити пешрафти босуръати илму техника бо донишҳои муосири илмиву техникӣ мусаллаҳ гардонидани ҷавонон ва фароҳам овардани шароити мусоид барои ширкати фаъолонаи онҳо дар пешрафти ҷомеа ва давлат яке аз шартҳои асосии рушди иқтисодии кишвар мебошад, вале дар баробари ин бояд маданияти истифодабарии дастовардҳои технологияҳои муосир аз ҷумла телефонҳои мобилӣ ва шабакаи интернет риоя карда шавад. механизми истифодаи дурусти интернет ва шабакаҳои иҷтимоиро бояд мо аз худ кунем, вале мутаассифона имрӯз ба назар мерасад ки идеи аз ҷавонону наврасони мо онро дуруст истифода намебаранд. муҳимтар аз ҳама имрӯз бояд ба дарки ҷомеа расонем ки хатари истифодаи нодурусти шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла интернет имрӯз баробар аст ба хатари терроризму экстремизм. аз кадом нигоҳ? бубинед ки ташкилотҳои террористиву экстремистӣ мақсадҳои нопоки худро ба воситаи ҳамин шабакаи ҷаҳонӣ аз ҷумла шабакаҳои иҷтимоии гуногуни интернетӣ ба амал мебароранд ва ба мафкураи оммаи сокинон новобаста аз сину сол ва аз ҷумла зери хатар ҷавонону наврасон ҳамин идеологияро ворид мекунанд, вобаста ба ҳамин чиз маълумоти кофӣ надоранд, онҳо фирефта мешаванд ва ё ин ки тарғиб мекунанд баъзе аз маводҳои нашр намудаи созмонҳои террористӣ ва экстремистиро.
عاقبت تأثیر تلفن موبیلی با ارگانیسم انسان با مرور زمان عیان می‌گردد. عالمان ایرلندیا اثبات نمودند که خسته‌شوی عمومی، پریشان خاطره و حیران‌شوی خواب، ضعیف گردیدن مسئولیت، پیدایش بیماری‌های گوناگون مغز، استخوان و غدودهای اندوکرینی نشانه‌های شعورخوری از حد زیاد بوده. بعد از 3 سال استفاده برای تلفن‌های موبیلی خف پیداشوی آموسی مغز سر 3 برابر زیاد می‌گردد. در برابر ضرر جسمانی اکثر نورسان و جوانان از تلفن و شبکه اینترنت نه برای گرفتن معلومات مکمل کننده دانش و ملکه بلکه برای دریافت دیگر معلوماتی با اخلاق جامعه ضررناک سر و کار می‌گیرند. استفاده هر یک تکنیک قانون و قاعده و معیار معین دارد. به ضرورت نباید از تلفن استفاده کرد. دکتران توصیه می‌دهند که هنگام خواب رفتن نباید تلفن موبیلی را نزد خود گذاشت. آن باید 2 متر دورتر، بهترش بیرون از اتاق خواب باشد. زن‌های حامله‌دار و کودکان خردسال باید از صحبت طریق تلفن خودداری نموده آن را نباید طولانی در کیسه نزد سینه و میانبند نگاه دارند. هنگام خرید باید با موجودیت سرتیفیکات مطابقت این یا آن نوع تلفن موبیلی و با بزرگی سطح توانایی افکنشات الکترومگنیتی دقت داد. در خانه و یا کارخانه بهترش از تلفن عادی سیمدار استفاده باید برد.